Ассалому алейкум ба ҳама шерои нар. Ман боварӣ дорам ки ҳаматон уже зайбатам пингвин шидаги. Уже блогерои худмон тема наёфтан, уже ҳамаш темаи пингвинга ба худам хеле сад мегӯям, фақат ҳам пингвин биромадаса. Барои чӣ вай рафт, барои чӣ вай тоқа шид, барои чӣ вай бирафт, барои чӣ ёро партофт, барои чӣ қатъи ваё нарафт, барои чӣ қатъи иё нарафт, барои чӣ вай болои кӯҳ биромад. Вай метавонист ки болои кӯҳ набироя, вай метавонист ки дамо лави об дашид зиндагӣ куна. Ба чӣ дарафт, чӣ гап шид? Агар ҳамун пингвин мефаҳмид ки ҳамин қадар афсӯза чӣ мекунад, ку хоҳариё чаша о бара қатъи ҳамун колония дайши мерафт. Любой бизнес ки мекунӣ, хо майдай, хо калонай, бояд мусулмон мардум рӯша субсия накунад.